Ҳамада салом, дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи хайрия. Лайк монданро барои дастгирӣ кардани барномаҳо фаромӯш накунед ва оғоз мекунем барномаро. Хайрия. Пеш аз оғози барнома мехостам хотиррасон кунам ба шумо ширкати Парвоз Авиара. Ин ширкат ба шумо имконият метиҳад, ки ба даст биёрем билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ва ба нархи хеле ҳам дастрас. Худо шукр, рафтем, границаро пересекать кардем, омадем. Ва ҳамчунин метавонем, ки сарҳад бигзарем тавассути самолёт. Ва айни замон боша, тамошо мекунем сухани муштариёша. Саҳар соати 5:30 а Екатеринбург буромада будем. 100% буд, братан, чётко рафтем, ба ёрдами шумо гузаштем, братан. Хайрия. Хоб, шахсере, ки ба кӯмаки мо шумо ниёз дора, мо дар бораш гап мезанем. Ин шахс дар Тоҷикистон аст ва як бародари мо бо номи Идрис Қаюмов, ки шумо мумкин бисёриётон каналша бидонен, як хизмати хеле ҳам хуб кард, ки рафта аз пеш ин одама ба навор гирифтагиай. Ва мо боша ҳамроҳи шумо тамошо мекунем ин навора. Салом. Салом алайкум. Шоҳайдаров Ҷамшед Зиёдинович, 1981. Қатъи акам зиндагӣ дорам, дар хонаи акамам. Мақсад, хурду хӯрокум акай ҳамун чи акаме, ҳамун Москвада, ҳамун муҳоҷирати, чӣ мегӯянд? Муҳоҷирати меҳнатӣ. Ҳамун муҳоҷирати меҳнатӣ да, ҳамун ҳисоби ҳамун. Мо хонаи ҳамун дорем, қатъи ҳамем, мақсад, оиладор нестам. Инвалиди группаи чандуми шумо кард? Маё гурӯҳи як. Ҳамдастам пул. Нафақа чанд пул мегиред? Нафақа 480 сум мегирам, рости гап, хидмдам чӣ намекунам. Намерасонам хидмдам ҳечиш. Ягон пӯпшиш мегирам, ягон брижиш мегирам, дигар хӯрданда намерасонам. Ҳозир духтуро шуморо мақсад чӣ гуфт, агар нашоид табобат? Нашоид табобат, ҳамин Қараболо рафтем як бор. Ҳамин моҳи не, 2 моҳ пеш буд. Ҷо табобат кардана, дар 10 рӯз аз ҳисоби вазир, пеш вазир дуромадам. Дар 10 рӯз лечение кардан. Аку духтури ҳамҷо гуфтанд, ки мушакҳо слабый бад шидаем. Наметавонем. Аввал хай кор мекардам, мақсад, 5-6 сол пеш меқапидам ҳама чиро, мақсад, қувват доштам. Ҷози қувват нест, на поонда, дастодам. Ҳозир аз шумо мушакҳо аз инкишофёбӣ мондагиану? Ҳам хеле гуфтанд, аки намедонем. Аммо хеле дар ҳамон ҷо гуфтанд, ки ҳамин мушакҳо слабый бад шидаем. Баъд харобии ҳамин поам ҳама хеле. Даст бози фақат ҳам хеле хароб инкишоф намеёбад. Ва баъд ҳамон ҷо гуфтанд, ки мушакҳо слабый шида. Вале инам поам инҷош ҳам хеле харобам. Чанд қадар вақте ки дар ин беморӣ гирифтори шумо кард? Май майдаким ай вақте ман мешиносам, ама хелема, баъде хеле бад набудам, не ки хел кор мекардам. Исус, мақсад, кутал тал ҳама ҷо мебуромам, мебуром, ози наметавонам, як куталчаро бурома наметавонам, як ҷубори камтаре хеле чӣ бошам, ро парида наметавонам. Як кас дастма нагира, наметавонам гузашта. Мақсад, бе кӯмаки дигарро гузашта наметавонад. Роҳгардӣ қиин шудагиа. Ҳозир ягона муроҷиати шумо ба мардум, ба нафаре, ки видеоро тамошо мекунанд, чӣ якадан? Танем, ки ягон мақсад, ягон чизе бигирам, ки ягон ҷои сафар гашта, баъд ягон лечение чилико мешавад. Чиликоам рагардида чӣ мекунад? Попширо мепӯшам, таи наидам, наметавонам дигар. Дар рӯи по истода наметавонам. Хеле уже намешавад. Ёро рост кардан мешавад. Одаме ки маблағ дак. Табобат мешавад, гуфтагиан духтуро ҳами чира? Ҳами Кӯлоб да рафта будам соли 2008 буд. Рафтам, гуфт $200 биё, ростш мекунем. Чун ман худам 60 сомон пенсия мегирифтам. $200 60 сомон биҷо. Баъд хай накардам, ина 2008 на чанд сол, 17 сол мешавад. 17 сол пеш ман ҳамин скорый ои ҳаминҷа рафта будам, хеле буд. Баъд ҳамон харобии пом хеле. Мушакҳои инкишоф мондагӣ ҳанӯз. Ака, ҳамин чи дам хеле гуфтанд. Баъд уҷа буд қатъи одам, мақсад хуб буд. Хеле ҷош кор намекард, не плюс қад табобат кард, мехезара мегирд. Мақсад шароит ки буд, табобат ки кардан, ҳозир хеста раҳ мегардад. Ба ғайри бародаратон ягон касига шуморо дастгирӣ мекунад, масалан ёрдам? Хай, ёрдам ҳамин бачаҳои холам. Ин ҳамин хеш таборам. Ҳамон Москва дан ягон чӣ дар кор шуд, мақсад зангшон мезанам. Мегиранд ё роҳӣ мекунанд. Ҳозир мақсад мешавад ки агар имконият бошад, як роҳгардӣ шуморо камтарак масалан сабт кунем, ки бибинам мардум. Хестани ман боз ман хеле ҷом да хеста наметавонам. Не, хеле фақат ягон чӣ такягоҳи ягон ашё қатъиян. Хеле бо пом туғри биё мехезам. Бахшиши зиёд ки ғам хондем мо. Ҳеч намекунам. Хеле ягон треза, ягон чи буландак боша, бо қапа мехезам. Рақамҳои карта дорем шумо дастонда? Кадом номди картаҳо дорем? Сбербанк ё ин ки Душанбе Сити, кадомш аст? Картаи пенсиягирим Амонатбанк, Душанбе Сити дорам. Ҳам Амонатбанк дорем, ҳам Душанбе Сити, Сбербанк надорем? Не. Ягон имкон ҳаст, мақсад ягон бародаратон, ягон ки мақсад ки ба ҳамон боварӣ дошта бошем, то ин ки мақсад агар ки шавад, дар шумо гузаронам картае ки мақсад истифода набаранд амбо? Ё, надорем. Фақат Сбербанк айтроз, мақсад ягон кас истифода набарад. Ҳамин одам дар худ мақсад боварӣ дорӣ, ака? Бачаи холам. Бачаи холаи родной. Ҳамин кас Не, даиҷа хубе ки танҳо номрои хича монем. Картаи тоҷикӣ ҳам дошта боша, ай хича мемонем, и хубтар мешавад, барое ки маълумае ки ӯ қадар соз хоҳишаш нест, маълумае дар Сбербанк. Мара гуфт ки ҳамин хела кам ҳаст, рафтам ӯро сабт кардам дар кори ози. Мақсад ба либоситонаи худ бовар кардан қиин, ҳоле ку як нафари дига да тем более масъалаи сумарнида. Хай, рақамҳои Душанбе Сититон. Фикри бисёре бад кард. Танҳо Душанбе Сити мемонем, бародаро, барое ки бисёре бад фикр кардастай. Розӣ нестам, ман фикр мекунам, дар картаи бачахолаш мондана танҳо Душанбе Сити мешавад. Чӣ гунае ки дӯстон мебинед, дар рақамҳо ҳарфҳо илова шудагия. Ҳарфҳоро аҳамият надиҳед, дӯсто, осон акай, танҳо рақама нигоҳ кунед, тамом. Рақамҳои Душанбе Сититонам, ай Амонатбонктонам, иншолло, ба амри Худо мемонем, бо акай Муҳаммадам мерасонем, иншолло. Мебинам, мақсад видеоро мепартоям. Розигишонам гирифтагием. Барои видеоро сабт кардан ягон хеш тавор, ягон кас зид нест аввал? Хоб, ҳозир як бор шароити зиндагии шуморо мақсад мебинем, як сабт мекунем. Нафарое ки мақсад ҳозир дидестен ҳамин видеора, ҳамин якам дар ҳамин як хонаи майдаак зиндагӣ мекунанд, як хонаи майдаак ки ҳозир покиза кирдуванаи хонаро шумода нишон медиҳем. Инам қарҷуда ҳозир дар нимаи зиндагӣ кардистай, ай берун. Як нишон диҳем. Магирам. Дари хона. Дар ин момент ҳозир дар инам хеле шароит аст. Фақат баракаи хона нест. Мақсад, дар ин хона яка зиндагӣ мекунад. Дар иш боша, мақсад, оилаи бародар. Кадоме ки видеоро дидастен, худтон метавонед хулоса бирорем. Ҳамин қадар коре ки даст мекунем кардест. Хоб, Идрис, раҳмат, брат, Алло баракат чатията, барои хизматҳо ташаккур. Ва дӯсто, шумо метавонед, ки фикротона дар комментария бинависен ва касоне ки мехоҳанд кӯмак кардан, рақамошон дар рӯи экран. Касоне ки наметавонанд кӯмак карда, ҳеҷ гап надорад, дӯсто, як дуо дар ҳақшон мекунед ва ҳамин видеода як лайк мемонед, ягон комментария менависед ё ки ба ягон дӯсту рафиқи дигатон поделиться мекунед ё ки ягон сайтҳое ки дорем поделиться мекунед. Ба ин бародар аз даргоҳи Аллоҳ шифо мехоҳем. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.